идома. як моҳро дар бемористон сипарӣ кардам, ки тӯлонитар аз 100 сол буд. тани ман дигар ба муроқибат ниёз надошт, аммо шояд нуфузи Сарҳанг буд ё талошҳои Степан, ки пизишкҳо моро мураххас намекарданд. аз бахши муроқибатҳои вежа ба ҳуҷраи маъмулӣ мунтақил шудам, ки ташнобу ҳамоми алоҳида дошт. бори аввал душ гирифтам. хунҳои хушкидаи сару танам ба замин рехт ва димоғам дубора аз бӯи маҳбас пур шуд. аз бадани худ мутанаффир будам. чашмонамро пӯшидам, то тани урёнамро дар оина набинам. эҳсоси гуноҳ ва хулқи афсурда маро раҳо намекарданд. иззати нафсам аз даст рафта буд. рӯз дар миён равоншинос меомад ва соатҳо дунёи осебдидаи маро тагору мекард. буғзҳои дарунамро то гулӯям мебардошт. шояд мехост гирья кунам ва сабук шавам, аммо чашмони пучи ман шабеҳи чашмаи хушкидае буд, ки солҳо боз рӯи обро надидааст. ҳиқиқи даронӣ доштам ва пас аз ҳар дидор бо равоншинос ҳолам ба ҳам мехӯрд. пиразани меҳрубоне ҳар рӯз утоқро тамиз мекард ва бароям аз ошхонаи бемористон ғизо меовард. ба модарбузургам шабоҳат дошт. дилам бо диданаш гарм мешуд. шифти корашро медонистам. як шабонарӯз кор мекарду 2 рӯз истироҳат дошт. аз кадом деҳкадаи атроф бо автобус меомад. баъдан дер мекарду аз парастор гап мешунид. дар чунин рӯзҳо худ ба худ гап мезад ва дандонҳои сунъияш бо ҳам бархӯрда чок чок садо мебароварданд. «Ну как, спалос, синок?» мепурсид ӯ бо меҳрубонӣ. ман ба манзури бад нестам, межа ба ҳам мезадам. дар бемористон ҳама аз достони ман огаҳ буданд ва суоли «Ну как, мы чувствуем себя сегодня?» дар гӯшам мисли «Ну как ты себя чувствуешь после изнасилования?» садо медод ва ман аз шарм сар хам мекардам. аммо пиразани тамизкор дигар буд. ҳавои кунҷковӣ надошт. вонамуд мекард, ки достони маро намедонад ва ҳеҷ гоҳ намепурсид бо чӣ дарде дар бемористон бистарӣ шудам. рӯзе бароям Библия, китоби муқаддаси масеҳиёнро оварду зери болишт гузошт. «Я мусулманин. Неважно, синок, у Бога разные имена, но Он один для всех. Уповай на Него, Он вылечит твои раны. Жизнь – это Божий дар, не пренебрегай даром Божьим. Не принимай горе как Божье наказание, принимай как испытание. Ничего в этом мире не происходит случайно. Поверь мне, может быть тебе уготовано нечто светлее, нечто лучшее». ҳар сухани пиразан мисли барқ зеҳнамро такон медод. ногаҳон ӯро бағал кардам ва сар ба шонаҳоям гузоштаму бо овоз гиристам, ҳамон тавр ки рӯи ҷасади сарди модарам гириста будам. «Поплачь, синок, поплачь. Слёзы – это облегчение. Я буду молиться за тебя. Свечки поставлю за здравие». ҳамон шаб тасмим гирифтам, ки бемористонро тарк кунам ва бидуни худоҳофизӣ бо Степан ва Сарҳангу акаи Муҳаммад ба ягон гӯшаи дури ин кишвари паҳновар биравам, ҷое ки касе маро нашносад ва достони зиндагиамро надонад. шояд ба шибҳаҷазираи Чукотка биравам. бачаҳо мегӯянд, ки ҳеҷ тоҷике он ҷо 1 ҳафта беш тоқат накардааст. ман тоқат мекунам. бигзор сард бошад, муҳим ин аст, ки худиҳоро набинам. бидуни истироҳат кор мекунам, пулдор мешавам. шояд ному насабамро иваз кунам ва пинҳонӣ ба хоҳаронам пул бифиристам. бо ин андешаҳо, ки ба назарам воқеӣ менамуданд, зуд хобам бурд. аммо ҳамон тавр ки гуфтам, дар ин дунё ҳеҷ тасодуфӣ нест. саҳар бедор нашудам, то зуҳр хобидам. чашм боз кардаму Сарҳангро болои сарам дидам. «Вставай, Фархад, у нас мало времени, нужно успеть вовремя». «Что случилось?» пурсидам ҳаросон, ки акнун нақшаи зиндагии оянда дар зеҳнам рӯшан мешуд. «Ничего не случилось, все в порядке, все будет в порядке». Сарҳанг номафҳум суҳбат мекард, аммо ман магар метавонистам бо ин марди қудратманд, ки фармондеҳи лашкар будааст, баҳс кунам. аз ҷой баланд шудаму ногаҳ ба ёдам расид, ки барои берун рафтан либос надорам. Сарҳанг, ки аз ман чашм намебардошт, бастаеро рӯи тахти хоб гузошт. «В пакете одежда. Одевайся быстрее, я буду ждать на улице».
либосҳои овардаи ӯро, ки шиму пероҳан, зершалвор ва кафшу ҷуроб буд, кӯшиш карда мисли сарбоз дар чанд сония пӯшидам ва ба ҳавлии бемористон баромадам. Сарҳанг бо ишораи сар мошини Мерседесро нишон дод ва худаш пушти фармон нишаст. Мошинро шинохтам. ин ҳамон мошине буд, ки рӯзи садамаи деги бухорӣ Сарҳангро бо он то бемористон бурдам. Мерседеси сиёҳи мисли арӯс ороста. дар сандалаи ақиб менишастаму чеҳраи пурташаннуҷи Сарҳангро, ки осоре аз таркиши деги бухорӣ дар он боқӣ намонда буд, дар оина медидам. лабонаш ба тангии даҳони ангушбона фишор хӯрда буд. ҳарфе намезад. гӯё мо ҳарду назри сукут доштем. дар фосилаи ҳудудан 1 километр аз бемористон ногаҳон мошинро нигоҳ дошт ва аз оина ба ман чашм духт. «Я буду краток, Фархад. Знаю, ты пережил серьезную трагедию. Слабым после такой трагедии трудно вернуться к нормальной жизни, но ты не из слабых. Я видел тебя на деле. Однако тебе нельзя оставаться здесь. Расследование по факту насилия над тобой уже началось, но виновные еще на свободе. Они будут искать тебя и давить на тебя и даже могут убить. Ты хороший человек с многообещающим будущим, и я не хочу, чтобы тебя сломали. Поэтому мы решили отправить тебя как можно дальше, туда, где тебя никто не знает, и ты можешь начинать жизнь с чистого листа». мардуми аҷибанд афроди низомӣ. ҳатто баъди истеъфо низ низомӣ боқӣ мемонанд ва рисолати муваққатиашон дар артиш ба хислати якумрии онҳо табдил мешавад. Сарҳанг танҳо забони фармонро медонист. дарк мекардам, ки хайрхоҳи ман аст, аммо бо шунидани садояш дарунам такон мехӯрд. ӯ тавре ба ман нигоҳ мекард, ки гӯё мехост даст ба чакаи сар бубарам ва итоат Сарҳанг бигӯям. боқии роҳро хомӯшона сипарӣ кардем. мошин дар хиёбони ошно рӯ ба рӯи хонаи Сарҳанг истод ва ҳамзамон Степанро дидам, ки аз дари хонаи муқобил ба истиқболи мо мешитофт. маро падарвор бағал кард, вале ба Сарҳанг аҳамият надод. маълум буд, ки онҳо имрӯз якдигарро дидаанд. «Что-то вы долго ехали? Проходите в дом», гуфту худаш пеш гузашт. чеҳраи ҳамеша бозаш изтироболод буд. толори Степан аз рӯзе, ки ман ин хонаро тарк кардам, ба андозаи нашнохтанӣ тағйир карда буд ва бо нимкатҳои нарму курсиҳои роҳат ва наққошиҳои рӯи девор хонаи ашрофҳои навро мемонд. Андрей, писари Степан ва капитани хеши ӯ ба маҳзи боз шудани дар аз курсиҳои роҳат баланд шуданд. Андрей ба унвони соҳибхона ҳамаро сари миз даъват кард ва аз зарфи филезии кӯзашакл, ки рӯи газ ҷӯш мезад, ба финҷонҳо қаҳва рехт. «Во сколько вы должны быть там?» гуфт Сарҳанг ва финҷони қаҳваро бо пушти дасташ рад кард. «Дядя Кирилл, может вам сделать черный чай? Есть жасмин с кардамоном». «Ну давай зеленый чай». Андрей дар финҷони бузургтар барои Сарҳанг чой овард ва ҳама даври миз нишастем. эҳсос мекардам, ки қаҳванӯшӣ муқаддимаи суҳбати ҷадидтар аст. «Мы должны быть у тракстопа к полудню», гуфт Степан. ӯ финҷони доғро ба лабаш наздик бурду, вале нанӯшид ва дубора ба рӯи миз гузошт. сипас сандалиашро ба ман наздиктар овард ва даст ба китфам гузошт. «Фарход, дорогой, я обещал Нематту присмотреть за тобой, но, увы, не смог выполнить обещание. Ты уж прости меня, старого болвана». Степан эҳтимол хиҷолат мекашид, ки маро беҷову макони мушаххас аз хонааш берун кард ва моҳо ба суроғам наомад. ӯ канда канда ва бо сари хам ҳарф мезад, гӯё ҳар калимаашро бармекашид. «То, что ты пережил, уму непостижимо. Но я не хочу, чтобы у тебя остался плохой осадок о людях. К кому ты относился с теплотой и уважением. Поверь мне, подонки есть в любой нации, и мы не исключение. Не стыдно перед Немат. Он столько для меня сделал, а я... Эх...» Степан даст афшонду рӯ ба самти панҷара гардонд. аз суханони ӯ ба танам раша медамид ва буғзҳоям мисли лӯлаи барф ғел мезаду бузург мешуд ва роҳи нафасамро мегирифт. ман қурт мезадам ва он лӯларо поин тела медодам. дар ин авохир
қурт додани буғз ро балад шудам. Он қадр буғз фурӯ бурдам, ки ингор обистани буғз будам. Дигар нашунидам, ки чӣ мегӯяд, аммо ҷумлаи охираш маро ба худ овард. Поедеш по живёш, может бит понравится. Рӯ ба сарҳанг овардам. Куда я поеду? В Финляндию. Финляндию? Да, Финляндию. Как в Финляндию? У меня даже паспорта нет. Поедешь за этим. Без паспорта и без билета. Я так не могу. Арестуют и отправят обратно в тюрьму. Не арестуют, не волнуйся. Все договорено. аз ин ки худро дубора дар сари дуроҳа медидам, вуҷудамро ваҳм фаро гирифт. Ну всё, встали, амр дод сарҳанг ва ҳама аскарвор ҳамзамон аз ҷой баланд шуданд. Может, присядем на дорожку? Гуфт Степан илтиҷоомез ва ҳама барои чанд сония ба сандалиҳо баргаштанд. Андрей маро ба гӯшаи толор бурду лифофаи сарбастаеро ба ҷайбам гузошт. В конверте немного денег, может понадобиться, гуфт. Сарҳанг бо мо ҳамроҳ нашуд. Дар кӯча бо ман худоҳофизӣ кард. ҳарфе назад, танҳо дастамро маҳкам фишурд. Степан дар сандалии пеш ва ману капитан дар сандалии ақиби мошини Андрей нишастем. Сарам гиҷ буд. охир чӣ гуна метавонам марзи як давлати аврупоиро ба таври қочоқӣ убур кунам? Магар мешавад? Андрей мошинро дуртар аз тавқифгоҳи камёнҳо манъ кард. Ты посиди в машине, слушай музыку или новости. Мы скоро вернемся, гуфт Степан ва ҳар се ба тарафи мошинҳои борбар рафтанд, ки ҳар кадоме ба андозаи манзили якҳуҷрагӣ бузург буд. Ман ба радио даст назадам. аз соат чашм намекандам. онҳо пас аз ним соат бо марди миёнасоле баргаштанд. Степан ишора кард, ки аз мошин пиёда шавам. Фархад, это Аймо, он твой гид, твой спаситель. В общем, он поможет тебе во всем, гуфт капитан. марди ношинос, ки ба гуфтаи капитан акнун буду набудам ба ӯ вобаста мешуд, бо дасти лундаи пашмдораш панҷаҳои маро маҳкам фишурд. Как дела ваша, молодой человек? Будем знакомы? Фарход. ӯ ба ман нигоҳ мекарду дастамро беист такон медод. хушҳол менамуд. ангор ба шоҳзодаи муаррифӣ шудааст. эҳсос кардам, ки дӯстонам достони зиндагиамро ба ин мард ҳам гуфтанд ва ӯ таҳти таъсир қарор дораду намедонад бо ман чӣ гуна рафтор кунад. лабхандаш асабониам мекард. аммо дастамро аз байни ангуштони сергӯшташ берун овардам. ҳамон тавр, ки равоншиносон бароям мегуфтанд, китобро аз рӯи ҷилд ва одамро аз сару либосу андомаш қазоват намекунанд. хушбахтона телефони Аймо занг зад ва ӯ исфините гуфту аз мо дур шуд. роҳравияш аҷиб буд. ба забони худаш ҳарф мезад ва сураташ аз хушҳолӣ сурхтар мешуд. Аймо марди ҳудудан 40 солаи миёнақад, фарбеҳ ва сурхинае буд. чашмони меҳрубон дошт ва сохти сурату лабҳои гӯшдораш тавре буд, ки гӯё ҳамеша механдад. теппаи сараш ба андозаи ҷои як тоқӣ мӯй надошт ва навори мӯи боқимонда дар даври сараш мисли алафи ҳарз бидуни шакли мушаххас рушд мекард. рону зонуҳояш аз фарбеҳӣ ба якдигар часпида, аммо аз зону поён пойҳояш зери бори вазнаш аз ҳам дур мешуданд. дар тан шалвори кӯтоҳи сабз, пероҳани беостини сурх ва дар пой кафшҳои резинӣ дошт, ки ба сари качалу ришои бетартибаш хуб мегуфт ва ӯро шабеҳи бачаҳое мекард, ки дар соҳил аз рек қаср месозанд. ниҳоят суҳбаташ бо он сӯи телефон анҷом ёфту ба назди мо баргашт. извините, дочка звонил. Скоро придёт из Дойчланд. Она учится на доктор. хеле талош кард тугмаи гуфтугӯиро хомӯш кунад. духтараш аз он сӯи хати телефон қоҳ-қоҳ механдид. чёрт, никогда не могу привыкать к новый телефон, гуфт ва аз хиҷолат пушти сар хорид. о чем мы говорили? О да, встретимся у водочная база за 20 минут. ок? ок, Аймо, будем следовать за твоей машиной, гуфт хеши Степан. Аймо аз Виборг ба Финланд шаробу шоколад ва оби маъданӣ мебурд. мо замоне ба анбори шароб расидем, ки ӯ вагонро аз мошин ҷудо карду ба масъулияти ширкати содиротӣ супурд. ман ин ҳаракатро медидам ва андешаҳои саргумам печидатар мешуд.
танҳо чизе оромам мекард чеҳраи бепарво ва хандони аймо буд, ки ҳеҷ ба ронандаи қочоқбару марзшикан шабоҳат надошт. саранҷом вагон боргузорӣ шуд ва ба ҷои аввалияш баргашт. аймо комёнро аз пойгоҳи интиқоли бор берун оварду ишора кард, ки ба дунболаш биравем. аз пойгоҳ хеле дур шудем. саранҷом аз камён берун шуд ва даст ба камар ба мо зул зад. «Ну, с Богом, Фарход, пусть всё пройдет гладко», гуфт Степан ва ману капитан аз мошин пиёда шудем. аймо дари мошинро боз кард ва ончунон сабук ба дохил ҷаҳид, ки капитан аз ҳайрат «Ты смотри», гуфт. камён аз поён то боло пур аз қуттиҳои бузург буд. девораш пинҳонгоҳе дошт ба қадди ман баробар. борик буд, аммо як паҳлӯ мешуд хобид. аймо маро дар он ҷо кард ва деворро пӯшид. «До границы недолго, 50 километр. Потом может идти в кабина. Можешь терпеть?» «Вот и хорошо. Мы вернемся в базу. Надо дверь бломба поставить». хаёл кардам дар он тангнои тираву тор, ки ҷои ҷумидан надошт, нафасгир мешавам. ба ҷуз садои тапиши қалбам дигар чизеро намешунидам. мошин аз ҷой такон хӯрду ҳаво аз ҷой нуфуз кард ва ман бо тамоми нерӯ нафас кашидам. мошини борбар мисли наҳанги бузург тоб хӯрду ҳамон тавр, ки аймо мегуфт, ба сӯи пойгоҳи боргирӣ баргашт. аз бас деворҳои камён мустаҳкам буданд, намедонистам дар он тараф чӣ мегузарад. касе ба дохил ҷаҳиду ҷабҳаҳоро бо садои баланд як як шумурд. аз тарс рагам намеҷунбид. забони қалбам дар гӯшу гулӯям метапид ва аз ин дар ҳарос будам, ки мабодо ларзиши танам ба девор бурӯз кунад. саранҷом дари камён бо садои баланд баста шуд ва мошин аз ҷой такон хӯрд. ҷуғрофиёи сафарро намедонистам. дертар он масирро дар харита пайдо кардам. дар тӯли роҳи Виборг то гузаргоҳи марзии Иматра, шаҳре дар сарҳади Русияву Финланд, 2 дафъа заҳракаф шудам. бори аввал дар сарҳади Русия, бори дуввум вақте ки марзи Финландро убур мекардам. намедонам марзбонҳои ин ду кишвар бори камёниайморо, ки то сақфи мошин мерасид, чӣ гуна санҷиданд. аймо дертар гуфт, ки нозирон дар марзи ду кишвар бештар дар ғами риояи расмиятҳои содиротӣ, пардохти молиёт ва боҷи гумрукӣ буданд, то дар фикри он, ки аймо писаракеро қочоқӣ ба Финланд мебарад. ҳарфҳои мақомдорони русро, ки дақиқан дар бағали пинҳонгоҳҳои ман суҳбат мекарданд, возеҳ мешунидам ва таҳдидеро барои худ эҳсос накардам. ҳамаш ҳарфи вазну боҷу содироти коло буд. русҳо сахтгирӣ накарданд ва аймо ба кабина ҷаҳиду мошинро рӯшан кард. баъди чанд километр ба гузаргоҳи марзиву гумрукии Финланд расидем. садои аккоси сагҳо возеҳ ба гӯшам мерасид ва заҳракаф будам, ки мабодо онҳо бӯи маро мегиранд, ҷоямро фош кунанд. финҳо бо садои баланд ва асабонӣ ҳарф мезаданд. ман аз тарс чанг ба домони худо задам. санҷиши борҳои аймо дар ин гузаргоҳ тӯлонӣ шуд. ман он замон лаҳни гуфтори финҳоро балад набудам ва намедонистам, ки гуфтугӯ бо овози баланд ва асабоният ҳатто дар суҳбатҳои корӣ як бахши фарҳанги ин мардум аст. хаёл кардам корам тамом шуд, дубора равонаи зиндон мешавам. аммо ногаҳон дари камён пӯшида шуд ва камён ба пеш ҳаракат кард. аммо мошинро дар фосилаи 10 километр аз марз нигоҳ дошт ва моро аз он шикофи танг берун овард. «Мы прошли 10 километр от границы. Выходи». бо ҳаяҷон фарёд зад ӯ, дар ҳоле донаҳои бузурги арақ дар сурати қирмизи ӯ, ки акнун мисли девор сафед шуда буд, медурахшид ва ӯ тунд нафас мекашид. намедонам Степан ва капитан барои аймо чӣ хизмате карданд, ки ӯ худро мадюни онҳо медонист ва чунин рисолати хатарнокро бар дӯш гирифт. ӯ ҳеҷ гоҳ ин розро ба ман ошкор накард. дар сандалии бағалаи аймо менишастаму боварам намешуд, ки марзи як кишвари аврупоиро ба ин осонӣ убур кардам. ранги сурати аймо тадриҷан ба ҳолати аввала бармегашт. ӯ чунон ҳаяҷониву хушҳол буд, ки гӯё худаш қочоқӣ ба Финланд ворид шудааст. «Мы точно прошли границу? Больше нас не будут проверять?» бо шубҳа пурсидам аз ӯ. аймо баланд хандид. ин хандаи одаме буд, ки ҳамин ҳоло фишори шадидеро пушти сар кардааст.
Успокойся, больше нет проверка, дальше все ок. Может мне вернуться в фуру? Так спокойнее? Не бойся, все ок. Куда мы едем? В Лапенранта едем, еще 50 километров. В мой дом, а дальше думаем, что будем делать. шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.